ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Осман Медиа ва ногуфта намонад дар ҳамин канали Апашка даромада ва ҳамаи видеоҳояш ба лайк монда ва дастгирӣ мекунем. Бародарои азиз, гуфтанем ки лайк, подписатсия ва поделиться кунем видеора. Каме пеш чӣ ки мебинем, сарояндаи беҳтарин рэп сароянда ва номаш Бадик аст ва хеле ҷавон аст. Ва бародарои азиз, гуфтаниам ки каме пеш видео пардохт, дар видеои худ гуфтааст, Шаҳроми Абдуҳалимро ответ додааст ки ту агар иқрор нашавӣ, мисол ба гуноҳи худро иқрор нашавӣ, аз мухлисонат бахшиш напурсӣ, ман видео карда мепартоям. Ва бо дидем ки видео боз партофт ва гуфт Шаҳроми Абдуҳалим дар гуноҳи худ иқрор намешавад, яъне ки видео наметавонад, аз мухлисонаш бахшиш намепурсад. Ман имшаб видео метавонам мепартоям ва ҳамаи мухлисонаш бинанд ва фаҳманд. Чӣ хеле ки гуфтам, бародарои азиз, дар видео лайк, подписатсияро мекунем ва фикрҳои худтон дар комментария менависен ки Бадик оиди Шаҳроми Абдуҳалим чӣ фикр дорад. Ва агар Бадикро даромада дар каналаш подписатсия мекунем, дастгириш мекунем. Ман ҳамфикри Бадикам, душманӣ надорам ба ягонташ ва не ки Бадик рост мегӯяд. Агар шумо худтон дида бошед дар видеоҳо Шаҳром чӣ мегӯяд ва маълум ай гап заданаш.